26 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон бо президенти ин кишвар муҳтарам Қосимҷомарт Токаев аз масҷиди марказии шаҳри Остона боздид ба амал оварданд. иттилоъ дода шуд ки 18 марти соли 2019 ба бунёди масҷиди марказӣ оғоз бахшида шуда, он 12 августи соли 2022 мавриди истифода қарор гирифт. масҷиди марказии Остона дар масоҳати 10 гектар замин бунёд гардида, масоҳати умумии биноҳо 68 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. масҷид аз 4 манораи баландиашон 130 метр иборат мебошад. дарҳои даромад аз чӯби мустаҳкам сохта шуда бо нақшу нигори қазоқӣ оро ёфтааст. дар масҷид ба ҷуз толорҳои намозхонӣ инчунин синфхонаҳо, маҷлисгоҳ, ҳуҷраҳои корӣ, хизматрасонию техникӣ ва осорхона мавҷуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити намозгузорон ба сифати корҳо баҳои баланд дода ба кишвари дӯсти Қазоқистон шукуфоӣ ва ба мардуми қазоқ саодатмандӣ орзу карданд.